язна кар язна суббахайр суббахайр мондаҳои кор биё будро таи мошин не бахшиш язна имрӯз костюми шими пеш ма пӯшидагием ҷазир мешавам хай бара гум шав охи мара ба гап нагирам мошин масоз кунам язнам шонама гирифта буди ку аму рабате абача кӯрӣ намебини охи дар таи мошинам ғам нате бара гум шав шона дай сарат мона язна вақти масхара кардан нест бате ки кор дорам охи гели сарам хоқ мешава охи биёр тез ки бате шонара вау бара гум шав пеш мошина ҷазир кади шиму костюму чиркинай мира бин тугмот кади хирошиди яқли язна бача я шӯхид кардем пранкт кардем қариб парида боло бурафта будӣ чӣ қа метарсӣ и пӯчои кияй ира чанд қа пеш оварда будум ки ягон каса як пранк кунам кай оварди ира касуну бурхари рафта будум бозори корон яке манекена дидим осак дар ақиби мошин бориш хам кафе ҳамуҷа ба нияти ягон каса тарсондан гирифтум ки ахир ба ниятим расидам бурои братан сибро бас ками корот ира би ранги почои ташриф ай гӯш ки хустурбача мошина лави дайроча шиштанӣ бурдаистам биё бирем якҷоя мешӯем чақчақ мекунем чӣ гуфти хустурбача мара 7 пушту мешонзодай як чиза фаромӯш накун ки баракати хонаи шумо аз пушти пуштои май ба худо язна камтар кору борам бисёрай ҳамин корумо ҳал ким ки бисёри бад мондай эшиму кастиму бурукуда ай сарат монам бо ту чӣ кор дорӣ язна як-ду одам аз вазифат гирифтан дар кун мегирем миём гапзанӣ панот бахр гӯш ки хустурбача абача иҷа биё як гапат бигӯ абача кор дору мегӯ абача биги сарта шона бикӯ ё бахро қариб шонама фаромӯш бикунам бахро на одам шакл шидисте майла хай майла хай хита эҳтиёт ки хустурбача як гӯдак буд бинёш кашон мегашда амиҷа бо ира бин калонш дай сарша гел мекуна худоё тавба дунёро бине ой худоё дил аз аввал гуфта будум ман мошина мешӯём дил ячи мошинада мошинум ранги аспае гӯш ки бенами ту мошин харидага ё ки асп ба худо блеск метиҳад танаши ки морам гаштем дар бозор пуштами туристо мошин ма бошум 100 бор хубтарае хусурбача дар куҷо мегарди ку биё ку дастата боло ку даими мусиқия бутовонем не рости гапа ми рақсбозӣ дар хуни мо мардаконеста пада ку моши ба тара занакемаку ич хеле гапа гапота гӯшот мешунава мусиқи хушрӯ буд гуфтум я рақс кунем биги рақс кун ноз наку бара шагирам тоте айзами биги хусурбача ҳамин мошини 5-6 сола дар кор шида хусурбача 5-6 сола чия як аср метумта мошина янгара саворӣ бурдани чия камол янгата мегум бигрезонамаш бача ту шӯхӣ кардиста камол лаънатӣ бас ки рақса туй тамом шид беақли чӣ ту духтара мегиру мегрезону мега кай пайки талама паронде кира грезондани ҳилоли духтари ҳуснира бача айгиҷо девона шидай ба худои ҳазна нақша кашидам ӯро мегрезонам худоё ба ман сабр бидеҳ биё иҷа гап занем хоҳӣ сабр кун агар насиҳати бузургоро гӯш накунӣ дар чоҳ мезанӣ биё иҷа бузургвор насиҳатит кунам бо духтари мардака мегирифта ерӯди сиёл